салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар рӯи экран мешавад. ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сомай. ташаккури зиёд барои дастгирии некатон. дӯстони азиз, рафтем навора та охир тамошо мекунем. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ваҳдат рӯбарӯи ҳамоми Гагарин. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. ва боз соҳиби хона мега ки хонаро ремонти замонавӣ карда дар дастшон метиҳанд, фақат даромада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешавад. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат роҳатӣ. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, 8 микрорайон. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 65 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи файзобод, ҷамоати меҳробод, деҳаи устошамс. 8 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидор ва дорои 2 подвал ванна дар дохилаш мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. як хона бо калидор, ремонти хуб дорад. айни ҳол зиндагӣ дорад. шкатур, стяжка, лестница кардагӣ тайёр. об ҳаст. дарвозаи замонавӣ дорад. гирди хавлин ҳарфи г маҳкам мебошад. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, профсоюз. духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад. 57 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар цирк, дар пушти гулистон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 299 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% аст. хона ремонти фасон дорад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар наздикии хона мактаб, садик мебошад.